ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Сауду ТВ. Ҳама каса хубанд тинҷан? Ирӯз 24 майи 2024 сол 1118 сомонӣ рӯзи саид ҷама ба ҳаматон муборак боша. бачаҳои азиз, навора бо диққат тамошо кунед. мошинои қабулкардагиро рекламатон мекунем. агар дар шумо заминҳо, мошинҳо, хонаҳо, квартиро боша агар ва хоҳед дар канали мо реклама гузоред, сурати маълумотро ки рекламаш мекунем, фурӯшам мегузорем. имрӯза навор дорем. Opel Astra G ҳастай, Opel Astra H ҳастай, хечбек Astra H, Daewoo Nexi, Daewoo Tico, Daewoo Lacetti ҳастай, Daewoo Matiz ҳастай, Toyota Corolla ҳастай, караванои Prasto ҳастай. Хулас навори зурай, беҳтарин навор шид баҳри шумо. Любои маркаи мошино ҳастай, бо диққат тамошо кунем. Дар комментария нависед аз куҷо то чанд сума шумо дар мошин дарко пешниҳод мекунем. лайкҳоро занен, дастгирӣ кунен, подписатсия кунен, эълонамо сар мекунем. бачаҳои азиз, мо тахфифи навро бо 30% баҳри муҳоҷирон дар Федератсияи Русия пешниҳод мекунем. шумо дар Русия фаъолият мекунед, вале мушкилӣ бо ҳуҷҷатҳои худ доред. ин мушкили шумо ҳалшаванда аст. мо барои шумо билети донишҷӯӣ, картаи донишҷӯӣ ва дигар ҳуҷҷатҳои лозимии шуморо омода мекунем. шумо метавонед бе ягон мушкилӣ 1 сол кори худро пеш баред. айни ҳол шаҳриёр барои шумо тахфиф бо 30% гузаронида истодааст, ки ҳар яки шумо метавонед аз ин фурсат истифода бубаред. хидматрасонии мо дар тамоми шаҳрҳои Русия, сину сол ё зану мард фарқе надорад. барои муроҷиат намудан шумо ҳуҷҷатҳои лозимии худро дар WhatsApp ба рақами ҷам 7 926 359 90 43 ирсол намоед. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. бардори азиз, BMW 3 ҳастай ки роимон кардан дар шаҳри Бохтар. 65 000 сомон нарх, солиш 98 сол. ҳолати хуби техникӣ, мотор 1.8, коробкаш механика. савдо дар назди мошин дар шаҳри Бохтар, краскаи сафед, дискои фасон, гази бензин. барои тамос рақамҳои 100 108 013 ёки WhatsApp 401 01 01 94. ҳуҷҷатош 5 моҳи дига ҳастай. мега задагӣ пусидагӣ надора. мотор, коробка хадавой нав карда меша. хулас сумон дар кор савдо мекунем бо нархи 65 000 сомонӣ. агар касе ки аз номи канали Сауду ТВ занг зана мега бо ягон сум скидкаи гаремӣ мекунад. хуласи гап ки дасти WhatsApp да муроҷиат кунед, мошина бигирем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti ҳастай ки роимон кардан дар шаҳри Душанбе, солиш 2005 сол. нафарое ки хоҳиш кардем Lacetti навор кунем, ина марамат номеракод транзит. 2005 сол, бензини холӣ, газ, дизел надорад. нархша мега 30 000 сомон. боз савдо мешава. мотор 1.6, коробкаш автоматика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дидестен кадом ҳоладай аз рӯи вид. барои тамос WhatsApp да занг занед 0081 49 191 WhatsApp ё дастӣ. ҳолаташ соза мега, масъалаи ҳуҷҷаташ надора. мошин воздух, балону 100%, хадавои 90%. алиш мешава, фақат беҳуда занг назанед. вариантҳои алиширо худотон бо дӯстон ҳамин рақамҳои WhatsApp да занг занед, пешниҳод кунед. может бит алишиам мақсад ҳастай мега, маъқул шава агар мекунам. бачакҳои азиз, як канали мо бо номи Хонатиҷӣ дар як ҳафта қариб 1000 подписчик айрӯи миллион дастгирӣ кардан, ба хотире ки хонаҳо, замину, мошинои арзон мондем. касоне ки харидор ҳастанд, хонахар, заминхар, мошинхар, квартирахар, дар ҳамин канал монда мешава. арзонош даромад тамошо кунед. силкаш дар ҳамин комментария мондагӣ дӯстон. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. бардори азиз, Opel Astra H ҳастай ки роимон кардан дар шаҳри Душанбе, 75 000 сомонӣ нархаш. ина мисаст, яъне беҳтарин ҳолатда қарор дорад. то ҷое ки хайд кардан, мошин без камбудӣ, документ, тонировкаш, масъалааш солона. даруни мошин фонни тозаҳак без проблема. 2008 сол, 75 000 сомон. бу муомила ҳам дорад. бензини холӣ,
мотор 1.616 коробкаш механика. касоне ки мехара амин рақамҳои 905 занг бизанен аз номи канали Саудо ТВ бо ягон сум худохоҳад арзонтон мекунанд. фақат ки беҳуда занг назанед. ва агар шумо дар заминҳо, мошинҳо, хонаҳо, квартирҳо боша агар ва хоҳед дар канали мо реклама гузорен, дар аввали навор ё ки дар байни навор номеро WhatsApp имо мондагем, рӯи ки рекламаш мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra фастае ки каравани простой солиш 94 сол. дӯстон азиз, рости камтар, суръатош хирай, худотон рақамҳои 985 занг мезанен, маълумоти параша мегирен ё ки видеоша, суръатҳои дигаша мефирсен. дӯстон, мотор 1.6 гази бензин, коробкаш механика, дар ҳолати хуби техникӣ. адресаш ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румида қарор дорад. ҳозирашта 20 000 сум бо савдо дорад. телефоно мондагием. мошин 1-2 ҷои пусидагӣ камтар дорад. агар алишӣ боша, мақсад ягон астраҷи караван болош сум метам, алиша мекунам. ин хеле вариантам доштааст. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. нафарое ки Daewoo Nexi хостен, анака ами састаениша ёфтем. ака бидак 10-11 000 12 000 рекламаш накардем, чунки ура мегирем бо камтар аз худаш мекунем. ба ҳамин хотир ҳамиша ёфтем 17 000 сомон. беҳати бад мақсад тоза ғалтид фасон кардагӣ расходиш кардагаан камтар мегирен, ҳай мекунем, расходиш намекунем. 95 сол дар шаҳри Душанбе. бензин, газ, мотор 1.6 коробкаш механика. срочна мошини фурӯшӣ. мотор, коробка, баллоно, аккумулятор нав. ҳуҷҷатош буд шудагӣ. харидори аниқ бошӣ, савдо мекунем. омада бин. мошин дар шаҳри Душанбе. беҳуда занг назанед. дӯстон, хулоси гап, касоне ки харидор ҳастанд, ҳамон нафаро рақамоша мондем, метавонед муроҷиат кунед. ва агар наворо маъқул боша, дар ҳамо комментария нависен Саудо ТВ ба пеш беҳтарин мешава. пайҳамад рӯзем бачаҳо. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. акира женскои матизам бигем хато намекуне, мужискоям бигем хато намегем, чунки занако бисёртар сирхай мекунанд. аки тамошо кунем. солош 2001 сол. бо сахто нараса, мақсад ҳастаи нафарое ки мардакам ҳайд мекунанд, не ки ман лишни худам бисёр дагием ҳамин матиз сирха занако ҳайд мекунанд. хоб нашоти матиз 2001 сол дар ноҳияи Ҷаббор Расулов қарор дорад. 24500 сум нарх. бензини холӣ, мотор 1.2 автоматае. ҳо мегуфтем ку бачаҳо матизи автоматик монен, ҳамеша ёфтем. хулас, мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. кондитсионер мошин, хоб бензини холӣ, газ задагӣ нестай. хулас дигар маълумоти пураша, рақамҳои 988 занг зада бигирем бачаҳо азиз. ва ногуфта намонад, номеро барои реклама кардан. замин, хона, мошин, квартира, умуман чизе боша, агар дар WhatsApp суратошай, видеошай, маълумотоша роӣ кунен, мо реклама гизалаш карда дар YouTube, TikTok, Instagram ҳаракат карда, фасон карда рекламаш мекунем, фурӯхта метем. иншоалло ҳоҷат ба мошинбозор рафтан нест, дигар фикр мекунам. хулас рӯш кунед, рекламаш ҳисоби мо, иншоалло фасон карда рекламаш мекунем. лайкора занен, подписатсия кунен, рӯй кунем бачаҳо. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico ҳастае ки солиш 96. Tico харо ҳам бисёр дар шаҳри Турсунзода қарор дорад, дар Регар. ака макони Tico аслан ҳамон ҷоя, ай бо мо реклама кардем. нархша 17000 сомони тоҷикӣ бо савдо дорам. Tico ёдӣ нест бачаҳо, состояниҳои чоткаш. бензин плюс газ, мотор 08 автоматае. бу автомат будааст. хоб, соҳиби мошин қайд кард. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. краска сирх, коробкаш автоматика. дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. савдо дар назди мошин. мошин дар шаҳри Турсунзода, Регарда қарор дорад. номерако транзит, краска тоза, савдо мешава 17000, муомила кунед худо. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ.
Opel Astra ҳастае ки каравани простой краскаи сирх номерои транзит ана тамошо кунед. Росте амира дар инстаграм рекламаш кардам ки бачаҳо бироен дар ютуб тамошо кунед. Касоне ки аз инстаграм моро тамошо кестай ҳатман нависен ки мо через инстаграм шуморо дидестем бачаҳо ки амир реклама фоида кард ё не. хоҳиш ай ҳаматон. дар шаҳри Душанбе 35,000 сомон нарх бензин газ мотор 1.6 механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Нашод маълумоти пурра бачако занг бизанед рақамҳои 555 чунки мо дастрас накардем хадавои чӣ хелай документош чанд қамондагиай ин масъалаша мо маълумотоша нагирифтем бачаҳо. хай ва худотон бипурсем ҳамин рақамҳои 555 занг бизанед. аз рӯи вид чотка фасон нигоҳ кунед чӣ хеле каравани простои фасон хушроҳ кард. мошини фурӯшии нӯҳуми мо Toyota Corolla ҳастае ки 2008 сол дар шаҳри Бохтар қурғани пешинада қарор дорад. мега 80,000-ш мегем савдо мекунем. Corolla хароб боша агар бинависем ки мо ба хотири Corolla тамошо кардастем. ҳар як комментариятон бачаҳо ку гарени рол боз мекунам медонем. ҳар як комментарияш мо рол боз мекунам. нархш 80,000 сомон бензини холӣ мотор 1.6 автомат ай. салон тоза, краска тоза. сади накуни Corolla дигай. Corolla д дубайский. хадавои 80%, 4 та амортизатор качка. 4 баллони 80%, мотор соат барин кор мекуна. масъалаи кондитсионерша гуфтан яхай. ҳуҷҷатҳо то ноябри 2024 сола ҳастай. хулас муомила кунем бачаҳо. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata ҳастае ки 2012 солшай ани мордаи нав номерои транзит дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 79,500 сомонӣ бо муомила доштааст. сӯзишвориш гибрид мотор D автомат мешинӣ мерава худаш. дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. 4 диска баллон пачка. мошин расход надорад. салон тоза, краскашам хулас трешина гуфтани гап нест. баллонои зур, дискои фасон, дарони мошин тоза, система музика дар гап нестай. мақсади гап ки D автомат ай мотораш. муомила кунен аз номи канали мо Савдо ТВ. бо ягон сум худохоҳ арзонтон мекунад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. рости астраҷиро навор кардем. гуфтем ки давохир монем ки астраҷихаро бисёранд. навора то охир тамошо кунанд. Opel Astra ҳастае ки солиш 99 дар шаҳри Душанбе 55,000 сомон нарх. 55,000 бо муомила дорад. бензин газ. мотор 1.6 коробкаш механика. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе. барои маълумоти пурра WhatsApp 554 760 100 занг бизанед. масъале бигирем. нагуфтан алиш мешава намешава. маълумоти пурраша қабул накардем. касоне ки мошин роӣ мекунем маълумотҳои мошинтонро фони роӣ кунем бачаҳо азиз. просто ҳамин хел менависен 4-5 маълумотша менависанда дигар ответ наметан. дар болои экрантон хонаи навай канали навай бачаҳо бидроен лайк занед подписка кунед. беҳтарин хонае.